салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. имрӯз қарор дорем дар мағозаи олами пардаҳо бо нархи дастрас яглух ва чакана карнизам ҳаста дӯстони азиз ай 20 сомон то 60 сомон. магазини 112 ина мағозаи бону дуюм дарвозаи пажаркаи дӯстони азиз ами дуюм дарвоза кати медуре намха дасти рост мегарден миёен купача фурӯша мегзарен акай чеҳрона мегзарен мағозаи пардаҳо мешавад дӯстони азиз. як обши абзор мекунем. аввал бинем ки дар дохили мағоза чӣ намуд пардаҳо ҳастай мана гатовиёшонам ҳаст дӯстони азиз метавонем заказ кунем. рости вибр дар ҷо калон будай ман аҳамият намедодам иҷара нав нигоҳ кардам ки вибри калон доран байна дӯстони азиз нигоҳ кунед вай мекунен чӣ мегӯям вибр мекунен айё шумода пардара тайёр мекунен. ина дӯстони азиз ира бинен хушруги пардара 101 намуд ай 20 сомон нархошон сар мешавад то чанд сад сомон кифоратон доранд. дӯстони азиз анаи пардора нигоҳ кунед аи сери дора байни хелит светам дора то охири видеоро тамошо кунед на светилиам дораву хелит камтар хиёл мекунед ваяй ай фарқ мекунад хулоса темнитара иш серинки дӯстони азиз серинки сафедча ҳай метри намера 20 сомон кадагай дар як треза 3 метр мера баъзе хонаҳо ҳаст ки тоқа мехоҳад парда дошта боша айёш надошта боша метавонед заказ кунед 3 метр 60 сомон духташ бепулаю барни каваёшон пулакия чӣ меган карниз мегана карнизошон баъд не хели кулак мебия куда парда май хе чизора қасар дар намер ана мо ба пулак ина якошон пулаки духтара ко кальцачавшон хулоса гап ина миёр 20 сомони када ина ми сера светка ай ин бозори корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза магазини 112 ҳай дӯстони азиз ина касе доставка хоҳад доставка низ ҳамчунин доранд дӯстони азиз. дӯстони азиз нигоҳ кунем ба чиқа пардаи хушрода иҷа метр ё 70-80 сомон буд ҳозир боша аксия кати 45 сомон шудага 1 метрш яъне аҷоибот хушрвакан расветкош беҳад бисёр мана баёшам ҳастай лавдомандорша нигоҳ кунем шам беҳад багати нархи шок 45 сомон на пардаи бои томуфора дар ин мағоза наличида ҳаст бо нархҳои дастрас дуюм дарвоза аз тарафи пажарка магазини 112 пеши мағозаи чеҳрон дай дӯстони азиз оли 45 сомон ҳастай бо нишонтон мутим яборидгани моделшам дӯстони азиз ин ёрам яборига хушру нишонтем ёрам 45 сомони кадагай светилни свет мехоҳен тёмни мехоҳен ҳама намуд чадора бо борое ҳаст ки даҷа налич нестай дар ватсап шумо менависен духтарако хушру бо нархошона адели мегана духтои тайёр дорад духтошона мақсад дар ватсап шумо нависен маълумоти бештара аз хичон бигирен. духтаракои хушру нигоҳ кунем пардаҳои 90 сомони метрш буд ку инам ёра бовар мекунен 50 сомон карден метрш озӣ аҷоибот хушро глой европейский ҳам дора барои хонаҳое ки абоёи гилдор дора барои гилдору ҳам дора бо шумо абоёи хонатон мепартен падбор карда метавонед ё ёрдам мекунам плюсаш ҳам яки шумо да ёрдам метавонед ки чӣ хеле парда вибр кунед европейский глам ҳаст замонавӣ хулоса ҳама намуд чизе ки хитон дам хулай ҳама ҳастай инам ё ҳамаш 50 сомон духтарако ира бинен инам ё 50 сом то ана миҷара 50 сомон ай дӯстони азиз ана ё беҳад багатиан любой хона да мега фарқ надор абои гилдорай беглай чӣ намуд варианта ҳамашда ҳаста дӯстони азиз классикаи хулоса 50 сомон анака гузаштем ба қисми 120 сомонора боша дӯстони азиз 65 сомон кардагиан ира бинен ирам аҷоибот хушра хеле тренди инстаграман дӯстони азиз дар ватсапшон нависен шумо да духтаи тайёршона бо нишон метиҳанд бозори корвон аз тарафи пажарка дуюм дарвоза магазинои шаги магазини 112 дӯстони азиз ира бинен чиқа хушрӯ духтарако аҷоибот фасона на касе дар куре марҳамат шитобен ки тамом нашавад. подписчиҳои азиз нигоҳ кунед аднатони пардаҳо ҳастай ё качисои сози бачанд ёрам аксия кардем на 50 на 60 30 сомон бовар мекунед рангош ҳастай набинед чиқа рангош хушрӯ духтарако чанд намудай ҳам ялақ мекадагиш ҳастай ҳам хели обичнини ёш ялақ мекунад ёш намекунанд ҳамаш таки я нархай 30 сомон дӯстони азиз на касе дар кора зиёда аз 20 ранг доштан дӯстони азиз патисоти абой мегирем патисоти мебел мегирем патисоти қолин мегирем чизе ки монанд кардан мехоҳен шумо сурат мепартен хонатона вибр када шумо вибр мекунед рой мекунад дӯстони азиз боз шумо да савед метиҳанд даҷа ё 30 сомон хай ёш дига нархай ё бо дига нархай бо ёро ватсап шунда нависед ина 50 сом ина 30 сомон я 3 метр
3 метрш 100 сом буд дӯстони азиз. Ёшини чанд ном дигар нусха атласа читара иқа хушрӯай нира пеш нишон тен дали. Ира брем подписчикои азиз беҳад фасона кун бага ти цвета ку необычный. Ласам дорин лас чанд сомай? Ласам 30 сом. Лас 30 сом духтарако. Бозори Корвон аз тарафи Пажарка дуюм дарвоза магазини шаги магазини 112. духтаро бисёритон жалюз мепурсен. Анами жалюз чанд намуди рангош ҳастай. ҳозир мо фақат анами вайша нишон метиҳем. Нигоҳ кунен. Чихе хушрӯй нашоти нарху наво маълумоти бештар ай хичон мегирен. WhatsApp шона нависен размеротона гап занен. Ҳамихе шумо агар бозорам ки омада натонен ку заказ кунен роитон мекунам. Бубончико ҳам метонен хитон вибр кунен подсвети пардотон. Хулос заиҷа фақат жалюзоро навор кардем. Нарху навошон бовар кунен шокай ҳамаш арзони бадай бовар кунен духтарако. Дӯстони азиз бад амин натониям сор дошан сифати ай ҳама зури бадаш инами будай 50 сомон бе блескай. Ҳозир бо мерем дигаршам нишон метен чи ранги кифоратон дора зиёда аз 20 ранг доран. Ира бин духтаро кабути осмониш чихе хушрӯй ба материалои роз гуфтесан ки мақсад я умра шушта истифода мекунен ягон чи намешавад дӯстони азиз мо гарантия. Ира бин чихе цветои хушрӯ дора чуноне ки гуфтем подсвети мебел бо ё ки қолин мехоҳен шумо да савед метиҳан сурати хонатона дар WhatsApp шон мепартен кадом 60 сомонае ина блесдора на ина блесдор хоҳен ялағ-малағ канан якора мегирен духтарако ялағ-малағ мекунан 60 сомон метраш рангошам вообще рангои хушрӯи бад бардовӣ дорад сафед дорад коричневӣ дорад кабуд дорад зард дорад ва бирӯзовӣ дорад як дунё ранг дорад хулоса мана дӯстони азиз ё 60 сомон бин ёшам нишон тем задно ё чи анч хеле на хушрӯай ё барои хонаҳои ледни дӯстони азиз барои пашана дуромадан беҳад фасона оригиналошай турецкиошай да ҳама ҷо 60-70 сомон дар ин мағоза бошад 40 сомонай ина хонатона мехоҳен ки офтоб надоре иминоя ҳама чиз гирем беҳад фасона ини чашмам хаб мебара ки аҷоибот хушрӯ хулоса суроға рафа мондем бозори Корвон аз тарафи Пажарка дуюм дарвоза магазини шаги магазини 112 тамоми намуди пардои фасони дорад то жалюзам дорад заказ қабул мекунанд доставка равон мекунанд нарху наво аксия грандиозни ай 20 сомон саркаги то 80 сомон 100 сомон тамоми намуди пардаҳоро дар ин мағоза дарёб мекунед доставка установка доред на доставка установка бепул будай дӯстони азиз пилуса шадиде на